طرفهای سازنده دولت و حکومت کشور حصه باسزای خود را گذاشته ایستادند. بعد هر یک سفر کاری پیشوای معظم کشور در حیات سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی ناحیه دیگرگونی‌های کلی بر علا احساس کرده می شود. 30 سال استقلالیت برای ساکنان ناحیه نوروباد در همه بخش‌ها یک زمره کامیابی و دستاوردهای را به بار آورد و از همه دستاوردی که برای مردم ما بسیار هم شایسته ذکر است آن است که مردم سطح زندگی خود را خیلی بالا برداشتند و آینده نیک با نگاه نو با یک دلگرمی به حیات و به بنیاد و اعمار دولت نوین پرداختند و دوام 30 سال استقلالیت در تمام ساحه‌ها و در تمام بخش‌های خواجگی خلق ناحیه دیگرگونی‌ها و دستاوردهای شایسته ذکر به دست آمدند و از همه دستاوردی که می‌سزد ما در اینجا ذکر کنیم این است که ما با شرافت استقلالیت مرکز مأموری ناحیه را به موضع نو کشاندیم و در این زمینه یک شهر که بسیار هم نو بنیاد گشته ایستاده است و عین حال در حال شکوفایی قرار دارد. مسلم است که ساختمان و بنیاد انشاءات برای تأسیس جایهای کاری باعث می‌گردند و در دایره این انشاءات بیشتر از 600 نفر ساکنان ناحیه با جای کاری دائمی، موسمی و موقتی تامین گردیدند. бахшида ба ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатӣ сохтмону бунёди 248 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 206 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд. айни ҳол корҳои созандагию ободонӣ дар 41 иншоот бо маром идома дошта то рӯзи баргузории ин санаи фархунда ба истифода дода мешаванд. ҳукумати мамлакат таи даврони соҳиб истиқлолӣ барои ободии ноҳияҳои водии рашт тамоми имкониятҳоро сафарбар карда ин равандро то ба имрӯз идома дода истодааст. дар натиҷаи чунин дастгириву ғамхориҳо симои ноҳияҳои водӣ ҳоло ба куллӣ дигаргун шудааст. масалан маркази ноҳияи Нуробод ки бунёди он дар ҷои тамоман холӣ оғоз гардида буд имрӯз ба як шаҳраки замонавӣ табдил ёфтааст. соли 2021 барои кулли мардуми тоҷикистони азиз аз ҷумла барои мардуми ноҳияи Нуробод низ басохотирмон ва таърихӣ маҳсуб меёбад. сокинони ноҳияи Нуробод дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат зери сиёсати созандаву ободкоронаи пешвои муаззами миллат ҷашни бошукӯҳи 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро истиқбол мегиранд. яке аз дастовардҳои муҳим барои сокинони ноҳия ин сохтмони шаҳраки навбунёди Дарбанд ба ин мавзеи Навобод кӯчидани маркази маъмурии ноҳия ва рӯз то рӯз зебову обод гаштани он мебошад. соли 2009 зимни сафари корияшон ба ноҳия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ифтитоҳи як зумрабинову иншооти ҳаётан муҳими ин шаҳраки навбунёд ширкат варзида буданд. дар ин шаҳраки навбунёд ки дар ҳоли шукуфоӣ қарор дорад ҳамаи инфрасохтори зарурӣ сохтаву бомаром фаъолият дошта дар маҳаллаҳои навбунёди он қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ ҷудо гардидааст. роҳҳои дохили шаҳрӣ, хатҳои интиқоли барқӣ, хатҳои оби нӯшокӣ, хатҳои обу корезӣ, чароғонкунонии дохили кӯчаҳо дар маҷмӯъ шабакаҳои муҳандисии дохили шаҳрӣ марҳила ба марҳила сохтаву мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар давоми 30 соли соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди ноҳия аз тамоми манбаъҳои маблағгузор
аз ҷумла аз ҳисоби буҷаи ҷумҳуриявӣ, сармояи хориҷӣ, ватанӣ, соҳибкорон, саҳми аҳолӣ ва ғайра беш аз 320 бинову иншооти гуногун таъинот сохта ва мавриди баҳравардорӣ қарор дода шуданд. дар ин муддат дар ҳудуди ноҳия 75 километр шоҳроҳи байналмилалӣ бо 3 пули дарозиаш 75 метр сохта шудааст. инчунин дар ҳудуди роҳҳои маҳаллии ноҳия 9 пул мавриди баҳравардорӣ қарор дода шудааст. дар ноҳияи Нуробод дар чанд соли охир марказҳои савдо сохта ва истифода дода шудааст, ки сокинон аз ин шароитҳои фароҳам оварда шуда ниёзи хешро пиёда месозанд. дар ин марказҳо маводи хӯрока, либоса ва дигар эҳтиёҷоти мардум муҳайё карда шудааст. ин ҳама имконияту шароитҳо дар солҳои соҳиби истиқлолӣ барои зиндагии беҳтари мардум ба назар гирифта шудааст. нақшаи генералии шаҳраки Дарбанд дорои 7 маҳаллаи аҳолинишин буда, айни ҳол маҳаллаҳои якум, дуюм, сеюм, панҷум ва ҳафтум бо нақшаи муфассали тарҳрезӣ ба нақшагирии маҳал таъмин буда, дар ин маҳаллаҳо рафти корҳои сохтмонӣ бо бунёди марказҳои савдову хизматрасонӣ бо маром идома доранд. айни ҳол дар бинои қасри фарҳанги ноҳия дар шаҳраки Дарбанд, бинои муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия бо меҳмонхона, қисми бе бинои беморхонаи марказии шаҳраки Дарбанд, боғи фарҳангӣ Фаруғатӣ, сохтмони марҳилаи дуюми роҳи марказии шаҳрак, хатҳои муҳандисии дохили шаҳрӣ қисмати марказии маҳаллаи ҳафтум ва лоиҳаи пуриморат кардани қисмати дуюми маҳаллаи панҷуми шаҳрак ва биноҳои зиёди дигар сохтмонаш идома дорад. айни ҳол сохтмони боғи фарҳангӣ Фаруғатӣ аз ҷумла муҷассамаи Исмоили Сомонӣ, нишон, парчам, фаввораҳо бо суръат идома дошта, марҳилаи якуми он анҷом додани корҳои ободонию сабзкорӣ дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода мешавад. истеҳсоли картошка нисбат ба соли 1991 4 маротиба, нисбат ба соли 2006 7.9 маротиба зиёд шудааст. нисбат ба соли 1991 истеҳсоли ғалладона 2.4 маротиба, теъдоди оилаҳои занбури асал 5 маротиба, саршумори чорвои калон 2 маротиба, моли майда 3.2 маротиба, парранда 6.4 маротиба, истеҳсоли гӯшт 16.6 маротиба, шир 2.8 маротиба афзоиш ёфтааст. аз соли 1991 инҷониб дар ноҳия 363 гектар боғи нав бунёд гардиданд. дар ноҳияи Нуробод барои рушди соҳаи кишоварзӣ боду ҳаво ва албатта иқлим мусоид аст. сокинон, хоҷагидорон бештар аз ҳама аз имкониятҳои фароҳам овардашуда истифода бурда дар ин самт муваффақанд. барои мардум машғул шудан ба корҳои кишоварзӣ манбаи асосии даромади зиндагист. бо васеъ гаштани масоҳати заминҳои дар ихтиёр дошта, деҳқонон, кишоварзон истеҳсолотро низ зиёд намуданд. боғдорӣ аз шуғулҳои қадимаи мардуми мост, ки имрӯз низ таваҷҷӯҳ ба ин соҳа зиёд аст. дар ноҳияи Нуробод хоҷагидорон навъҳои гуногуни себу нокро зиёд намуда,
таваҷҷӯҳи асосиро бар он равона намуданд, ки ҳосилнокии сол то сол бештар гардад. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи аграрӣ як такони бузург бахшид ва ба кишоварзони ноҳия имкониятҳои бисёр фароҳам овард. Дар ноҳия 470 гектар боғҳо мавҷуд ҳастанд. Аз ин 393 гектараш боғҳои зардолу, нок, себ ва дигар мево мебошанд. Дар ин давраи истиқлолият зиёда аз 300 гектар боғҳои нав бунёд гардиданд. хоҷагоҳи деҳқонӣ, ки шумори онҳо аз 970 гектар мебошад, ҳамин ба соҳаи кишоварзӣ машғул ҳастанд, ба ҷойҳои корӣ фарогир шуда истодаанд ва мардум аз дар ҳамин соҳа зисти зиндагонии худро баро монда истодаанд. бунёди корхонаву коргоҳҳои санъатӣ ва ба роҳ мондани коркарди ашёи хоми маҳаллӣ яке аз роҳҳои асосӣ бо маводи ғизоӣ ва ҷойи кори доимӣ таъмин намудани мардум мебошад. корхонаи навтаъсис дар ноҳияи Нуробод, ки дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба фаъолият оғоз менамояд, ин корхонаи паррандапарварӣ аст. бо ба истифода додани коргоҳи мазкур 15 нафар бо ҷойи кор таъмин мегарданд. ҳамзамон бо ба фаъолият шурӯъ намудани корхонаи паррандапарварӣ, ноҳия дар истеҳсоли гӯшт ва тухми мурғ саҳм мегузорад. кор тариқи таҷҳизоти ҷадиди замонавӣ ба роҳ монда шудааст, ки ин албатта барои пешрафти ин соҳа аз манфиат холӣ нест. дар ҷамоати деҳоти сафедчашма дар деҳаи улфатобод ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 30 моҳ ба истеҳсоли хишти пухта фаъолияти худро ба роҳ мондааст. истеҳсоли хишт дар ин деҳа имкон фароҳам овардааст, ки сокинон бо ҷойи кор таъмин бошанд. сифати хуби маҳсулот барои пешрафти кор замина гузоштааст. харидорон аз бештари шаҳру навоҳии кишвар ба ин мавзеъ меоянд. барои бо сифати хуб истеҳсол намудани хишти пухта, кормандон қоидаҳои ба стандарт ҷавобгӯӣ будани маҳсулотро риоя мекунанд. имконият ва шароитҳоро албатта дар тамоми самт ин осудагии кишвар ва истиқлоли давлатӣ муҳайё намудааст. боиси хушнудии сокинон аст, ки дар ҷамоату деҳоти хеш чунин корхонаҳо бунёд ёфтанд ва онҳо бо ҷойи кор таъминанд. дар корхонаи мо 10 то 12 нафар соҳиби ҷойи кор аст. шукронаи истиқлолият, шукрона аз ҷаноби олӣ мекунем, ки имрӯз чунин корхона бо дастгирии ҷаноби олӣ ба мо дастрас гардид. мо бошем дар наздики хонаи худ кор ва фаъолият карда рӯзгори худро пеш мебарем. маҳсулот бошад бо сифати хуб истеҳсол намуда аз ноҳияҳои дурдаст омада хишти истеҳсолшудаи моро мебаранд. мо бошем кӯшиш мекунем, ки ин ноҳияҳои дурдаст ва худи ин деҳаро бо ин маҳсулоти сохтмонӣ таъмин намоем. ҳамин гуна ганҷи беназир аст истиқлоли давлатӣ. сокинони кишвар бо шукргузорӣ аз ин неъмат дар ҳар самте муваффақанд. ҳамзамон дар ноҳияи Нуробод корхонаи коркарди ширу бастабандии равған фаъолият мекунад, ки бо василаи ин корхонаҳо ва бо ҷойи кор таъмин гаштани қисмате аз сокинон албатта сатҳи зиндагиашон беҳтар гардидааст.
кишвар бисёр вазнин буд, ҳукумати мамлакат дар ноҳияҳои водӣ қариб 300 мактаб ва биноҳои иловагӣ дар назди мактабҳоро бунёд карда, ҳамаи онҳоро бо таҷҳизот ва шароити беҳтарин таъмин намуд ва ба хизмати мардум гузошт. мақсади ҳукумати кишвар барои дар шароити замонавӣ таълиму тарбияи кӯдакон ва наврасону ҷавонон, тарбия намудани кадрҳои арзандаву баландихтисос барои ояндаи ватан ва давлат аст. муассисаҳои томактабӣ дар таълиму тарбияи кӯдакон нақши бузург дорад. дар ноҳияи Нуробод, дар боғчаи бачагонаи Зебунисо, кӯдакон дар шароити хуб ба тарбия фаро гирифта шуданд. дунёи беолоишу беғаши кӯдакон дар домони пур аз муҳаббати ватан, рангину пур аз нақш аст. кӯдакон беҳтару бештар аз ҳама меҳру ғамхориҳоро эҳсос менамоянд. онҳо бо қалби пур аз фараҳ зери ғамхориҳои ҳукумати мамлакат ба воя мерасанд. барои падару модарон бунёди муассисаҳои томактабӣ хеле муҳим аст. медонанд ки дар ин гуна муассисаҳо фарзандонашон дар баробари тарбия ва таълим низ фаро гирифта мешаванд. муассисаи мо ки соли 2016 аз тарафи пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ифтитоҳ шудааст барои 140 нафар кӯдак. ҳоло айни замон бошад 3 гурӯҳ фаъолият карда истодааст. дар гурӯҳҳо 3 мураббия бо маълумотҳои олии педагогӣ ва 3 нафар ёрдамчии мураббияҳо ба тарбияи насли наврас вобаста шуда истодаанд. мо кормандони муассиса тасмим гирифтаем ки насли наврасро бо тарбияи хуб ба воя расонида тӯҳфаи ҷаноби олиро чун гавҳараки чашм нигоҳ дорем. боиси хурсандист ки дар дурдасттарин деҳаву ҷамоати ноҳияи Нуробод сохтмону таъмири муассисаҳои таълимӣ идома дошта, дар чанд соли охир дар деҳаи Яхч ҷамоати деҳоти ба номи Иззатулло Халимов муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13-ро ба таври замонавӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар ин муассисаи таълимӣ тамоми шароитҳо барои ба таълим ва таҳсил фаро гирифтани хонандагон муҳайё буда, насли имрӯз истеъдоду лаёқати хосаи худро дар олимпиадаҳо нишон медиҳанд. боиси хурсандӣ ва ифтихор аст ки имрӯз бо ташаббус ва ибтикори пешвои муаззами миллат дар яке аз деҳаҳои дурдаст чун муассисаи замонавӣ ки бо ҳамаи техника технологияи муосир таъмин аст, барои мо як дастоварди бисёр муҳим аст ки ин самараи истиқлолият ва ваҳдати комили миллати тоҷик аст. мо аз ин ифтихор ва сарафроз ҳастем ва муассисаи мо дорои 400 хонанда мебошад ки ҳамасола барои таълиму тарбияи хонандагон омӯзгорони сатҳи маълумотҳои касбӣ дошта кор ба кор фаъолият машғул ҳастанд ва хонандагони бисёр донишманду лаёқатмандро тарбият мекунанд, барои хизмати миллати давлат раҳнамон месозанд. озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи донои китоб аст ҳамасола доир мегарданд ва хонандагони муассисаи мо дар ин озмунҳо бо як рӯҳияи баланд иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд ки барои ҳамаи мо боиси ифтихор ва сарбаландӣ аст ва ин гуна озмунҳо метавонад ки рӯҳияи хонандагонро, савияи дониши онҳоро дар ҷиҳати фикрронии онҳоро васеъ намуда барои рушд ва намӯи соҳаи илму маориф ин гуна озмунҳо нақши бориз дорад ва мо кӯшиш мекунем дар оянда ки хонандагони сатҳи бисёр хубро тарбият намуда барои миллат, давлат ва ватани азизи хеш хизмати босазои хешро расонда бошем. дар ин муассиса барои дар дарсҳои таълими меҳнат соҳиби касбу ҳунар гардидани хонандагон синфҳои омӯзишӣ бунёд карда шудааст ки писарону духтарон ҳунар аз худ мекунанд. ҳар яке аз ин синфхонаҳо бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин буда, дар давоми чанд соли фаъолияташ аллакай хонандагон касбу ҳунарҳои гуногунро омӯхтаанд.
дар ҷамоати деҳоти сафедчашма муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 низ бо чунин тарҳу шакл барои хонандагон хизмат мерасонад. насли имрӯз бо таҳсил намудан дар чунин мактабҳои дорои шароити хубу замонавӣ нерӯу тавони тоза гирифта эҳсоси худшиносиву ватандӯстиашон боло мегирад. онҳо бо дарк намудани ҳамаи ин ғамхориҳо кӯшиш менамоянд ки номбардори миллати хеш бошанд. соли дуюм аст ки иштирокчии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст мебошам. ман порсол то даври минтақавӣ роҳ ёфта будам. бешубҳа иштирок дар чунин озмунҳо қалби касро мунаввар месозад. бузурге гуфтааст: доно ба иморати сухан машғул аст, нодон ба иморати бадан. бояд гуфт ки сарвати ҳар халқу миллат китоб аст. китоб манбаи ақлу дониш аст. ман ният дорам ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз номинатсияи хондан ва азёд кардани адабиёти муосир ширкат варзида сазовори ҷои намоён гардам. ман зиёда аз 100 шеър, 250 луғат, 50 чистон, 50 тезгӯяк медонам. ман соли 2020 дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок карда будам. ҳарчанд ки ҷои намоёнро ишғол накардам, бозам рӯафтода нестам ва мехоҳам имсол ҳам дониши худамро санҷам. дар ҳудуди ноҳия феълан 42 муассиса дар самти хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ аз ҷумла беморхонаи марказӣ, муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, 5 беморхонаи минтақавӣ, 5 маркази саломатии деҳот, 29 бунгоҳи саломатӣ ва маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ фаъолият доранд. ҳукумати мамлакат барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар муассисаҳои тиббӣ ноҳияҳои водии рашт пайваста чораҷӯӣ менамояд. соҳаи тандурустии ноҳияи Нуробод низ бо шарофати истиқлолият хеле рушд ёфта, базаи моддию техникӣ ва кадрии он беҳтар гардидааст. давоми 30 соли соҳиби истиқлолӣ дар ҳудуди ноҳия аз тамоми манбаъҳои маблағгузор 30 иншооти соҳаи тандурустӣ аз ҷумла соли 2009 дар шаҳраки Дарбанд сохтмони қисмати якуми бинои беморхонаи марказии ноҳия барои 100 кат ва 150 қабул баст. сохтмони 2 маркази саломатии деҳот, 15 бунгоҳи тиббӣ ва таъмири 12 бунгоҳи тиббӣ сохта таъмиру таҷдид ва бо лавозимоти корӣ муҷаҳҳаз гаштааст. беморхонаи ноҳияи Нуробод ба таҷдидҳои тиббӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. аз он ҷумла рентгени рақамӣ ки ба қарибӣ ба беморхонаи мо ворид гардида шуд, инчунин мошини ёрии таъҷилӣ. тариқи кибота бошад, имсол аз ноҳияи Нуробод аз курси 1 то курси 6 дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон 28 нафар духтарону писарон таҳсил намуда истодаанд ки солҳои оянда ба беморхонаи мо ҳамчун табиби мушфиқ ворид мегарданд. таи солҳои охир бо шарофати сиёсати хиратмандонаи давлату ҳукумати кишвар вазъу ҳолат ва шароити муассисаҳои тиббии ноҳия беҳтар гардида сохтмону бунёди иншооти ин соҳа дар дурдасттарин деҳаҳо сурат гирифта истодааст. айни ҳол сохтмони қисми беи бинои беморхонаи марказӣ бо маром идома дошта корҳои пардозгарӣ, рангуборкунӣ ва ободонии бино дар арафаи анҷомёбист. иншооти мазкур то санаи ҷашни фархонда ба истифода дода мешавад. дар ҳамаи муассисаҳои тиббии ноҳия 216 нафар коркунони миёнаи тиб ва 57 нафар мутахассисони дорои маълумоти олӣ ба аҳолӣ хизмат мерасонанд.
дар рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни ноҳия ва корҳои ҷамъиятию сиёсӣ мавқеъ ва нақши занони ноҳия назаррас аст. мавриди қайд аст ки бо дастгириҳои доимии ҳукумати кишвар хоса пешвои муаззами миллат рӯз то рӯз шумораи занони соҳибкасбу соҳибмаълумот зиёд гардида истодааст. агар солҳои пеш аз соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Нуробод ҳамагӣ 17 нафар занон соҳибмаълумот буданд, дар давоми 30 соли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи занони роҳбар дар ноҳия 20 нафарро ташкил медиҳад. имрӯз дар соҳаи маориф 140 нафар занон аз ҷумла 79 нафар бо маълумоти олӣ фаъолият дошта, аз ин ҳисоб 40 нафарашон духтароне ки тибқи квотаи президентӣ мактабҳои олиро хатм намуданд, дар муассисаҳои таълимии ноҳия ба кор ҷалб гаштанд. زنان بانوان ناحیه نوروباد با شکرگزاری از صلح و ثبات، استقلالیت کامل وطن، دستگیری پیشوای معظم ملت، زیر شعاری ما مادران پیروان پیشوای ملتیم، در همه ساحه‌های گوناگون کار و فعالیت نموده ایستادند با مقصد جلب دختران به کالج و آموزشگاه‌ها و دانشگاه‌های عالی کشور. از حساب دختران ناحیه 120 نفر در دانشگاه عالی کشور ادامه تحصیل نموده ایستادند که طبق کوتا پرزیدنتی 112 نفر را تشکیل داده. در کل آموزشگاه ناحیه باشد 24 نفر در کالج مهندسی تکنیکی ادامه تحصیل نموده ایستادند. من سال 2010 طبق کوتا پرزیدنتی در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان فاکولته زبان انگلیسی دانشگاه داخل شدم و سال 2014 دانشگاه را با سر بلند ختم نموده و یک سال در رشته آموزگاری و مدت 7 سال باز همچون مدیر بخش کار زنان و عائله فعالیت نموده ایستادم و این درک از آن می‌دهد که قسمی زیادی زنان امروز در ساحه‌های گوناگون ناحیه کار فعالیت نموده ایستادند. اکثریت ختم کردگان کوتای پرزیدنتی میباشند. از طرف پیشوای معظم ملت اعلان گردیدن سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی این زنان بانوان ناحیه نوروباد را بی‌طرف نگذاشته در نوروباد برای از نو احیا ساختن هنرهای مردمی با آموزش فرا گرفتن دختران کارهای زیاد به سامان رسانیده شده و در نوروباد خانه نیست که با آموزش و از نو احیا ساختن هنرهای مردمی مشغول نباشند و علاقه نقطه های فروش هنرهای مردمی باز گردیدند که دسترنج زنان ناحیه نوروباد خریداران خود را پیدا کردند، در بلند برداشتن سطح زندگی خود سهم ارزنده خویش را گذاشته ایستادند. бо мақсади баланд бардоштани нақши зан ва маълумотнок гардонидани ҷавондухтарон, ҷалби онҳо ба мактабҳои олӣ ва коллеҷу омӯзишгоҳҳо, имрӯзҳо аз ҳисоби духтарони ноҳия 120 нафар духтарон дар мактабҳои олии кишвар ва 24 нафар дар коллеҷи муҳандисӣ техникӣ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. ҳунармандӣ дар ноҳияи Нуробод миёни занону духтарон арзиши баланд дорад. ҳар як хонавода дар эҳё ва рушди ҳунарҳои қадима нақши бузург мегузорад. занон кӯшиш мекунанд ки дар духтани ҳар нақш муҳаббати худро нисбат ба зиндагӣ ба ватани азиз гузоранд. ҳар як ҳунарманд аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат нерӯ гирифта сай бар он доранд ки муаррифгари ҳунарҳои миллӣ бошанд. барои зани тоҷик доштани ҳунар беҳтарин ганҷ аст. онҳо бо василаи ҳунарманд будан зиндагиро рангин намуда кошонаҳоро ҳусн мебахшанд. аз ҷониби дигар даромади хуберо ба рӯзгор ворид месозанд. дар коргоҳҳои дузандагӣ ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо дастгириву ғамхориҳои пешвои миллат дар сартосари кишвар бунёд гардиданд, занону духтарон бо ҷойи кор таъмин гашта соҳибҳунар шуданд.
миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо занон духтарон чунин коргоҳҳои дузандагиро сохта ба истифода дода ва занони хонашин соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд ва мо дар вақтҳои холигиамон омада дар ин ҷо касбҳои дузандагиро аз худ мекунем. занону бонувони ноҳияи Нуробод сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишварро сармашқи кору пайкори ҳамешагии худ қарор дода ҷашни бошукӯҳи сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор ва бо дастовардҳои нав ба нав истиқбол менамоянд. ҷиҳати рушди оммавияти варзиш дар ноҳия ду варзишгоҳ мавҷуд буда муассисаи давлатии мактаби варзишӣ 86 майдончаи варзишӣ 8 толори варзишӣ инчунин 20 майдончаи волейбол аз нав барқарор карда шуд. дар давоми солҳои соҳиби истиқлолии кишвар соҳаи варзиш низ бо тадриҷ рушд ёфта як қатор иншооти варзишӣ бунёд гаштааст. дастоварди варзишгарони ноҳия низ бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвар назаррас буда тими футболи ноҳия меҳргон таи солҳои охир ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои сатҳи минтақавию ҷумҳуриявӣ аз рӯи намуди футбол гардидааст. варзиш дар ноҳияи Нуробод рӯз то рӯз инкишоф дар истодааст. яке аз дастовардҳои варзишӣ дар дарони соҳибисолии дастаи футболбозони ноҳияи Нуробод дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол байни деҳаҳо ва маҳаллаҳои аҳолинишини ҷамоатҳои Шарак ва деҳоти шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ бахшида ба эълон гардидани солҳои 2019-2020 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар байни 3774 даста дар ҷумҳурӣ мақоми дуюмро сазовор гардид, ки боиси ифтихори ҷавонони ноҳияи Нуробод аст, ки варзиш дар маҳал ба чунин пешравиҳо ноил гардидааст. дар ноҳия як муассисаи давлатии мактаби варзишӣ фаъолият менамояд. дар муассисаи мазкур 16 нафар мураббиён аз рӯи 7 намуди варзиш дар 53 гурӯҳ ба 688 нафар варзишгарон ҳамарӯза машғулиятҳои варзишӣ меомӯзанд. соҳибистиқлолии кишвар барои ба камол расонидани ҷавонони варзишгар заминаи мусоид фароҳам овард. дар ноҳияи Нуробод 38 мавзеи сайёҳӣ, 2 осорхона, 5 ёдгории таърихиву фарҳангӣ ва 6 ҳомстей мавҷуд аст. дар ноҳияи Нуробод мавзеъҳои таърихиву сайёҳӣ зиёд мавҷуд аст. шаҳри бостонии Дарбанд ки муаррихон мавҷудияти онро беш аз 3000 сол медонанд, макони тиҷорату савдо, косибию ҳунармандӣ ва илму фарҳанг маҳсуб меёбад. харобаҳои то ба имрӯз боқимондаи ин шаҳр моро ба таърих наздик мекунад. дар ноҳия барои ҷалби сайёҳон манзараҳои зебо, кӯлу шаршараҳо, чашмаҳои шаффоф зиёд мавҷуд аст ки ба мавзеи дилпазири меҳмонони дохиливу хориҷӣ табдил ёфтааст. бунёди яке аз роҳҳои барои кишварамон аз ҷумла барои ноҳияҳои водии Рашт бисёр муҳим роҳи Роғун, оби гарм Нуробод ва гузоштани санги асос дар ин мавзеъ роҳияи мардумро боз ҳам баланд бардошт. оғози бунёди роҳи Роғун, оби гарм Нуробод бо маром идома дорад. вазниниву душвории роҳро
тамоми сокинон ва меҳмонон хуб медонанд ва имрӯзҳо ки кор дар ин самт бо суръати хеле ҳам баланд ба роҳ монда шудааст, ҳар як нафарро хушҳол месозад. корҳои сохтмонӣ дар лоиҳаи таҷдиди роҳҳои обигар Нуробод бо маром идома дорад. дар 4 қисмати лоиҳа қитъаи дуюми роҳи мошингари обигар Нуробод, қитъаи якум Муҷихарф Алихоҷа, қитъаи дуюм Алихоҷа Тутхор, қитъаи сеюм Тутхор Кабутиён ва қитъаи чорум Кабутиён Хундон мебошад. ҳар ҳол дар лоиҳа зиёда аз 20 нуқтаи корӣ ташкил карда шудааст ки кормандон ҳамарӯза бо шароити корӣ муҳайё мебошанд ва зиёда аз 143 адад техникаҳои корӣ ба кор сафарбар карда шудаанд. тамоми кормандон аз ҷумла 62 нафари кормандон аз ҷумҳурии мардуми чин ба кор ҷалб шуданд ва 202 нафари онҳо аз кормандони маҳаллӣ мебошанд. дар роҳи муваққатии қитъаи дуюми лоиҳаи обигари Нуробод корҳои асоси роҳ аз километри 500 то километри 700 рафта истодааст. инчунин дар доираи бунёди роҳи мошингари обигар Нуробод дар қитъаи дуюм нақ бо дарозии 2590 метр пешбинӣ шудааст ва инчунин 8 пул ба нақша гирифта шудааст ва корҳои сохтмонии саршавӣ қарор дорад. бо мақсади таъмин намудани тараққиёти ноҳияҳои водии Рашт ва ҳалли масъалаву мушкилоти иҷтимоиву иқтисодӣ дар доираи барномаҳои рушди ноҳияҳои мазкур садҳо лоиҳа бо маблағҳои зиёд амалӣ шудааст ки дар идомаи ин бунёдкориву созандагӣ корҳо дар самти роҳи Роғун обигарм Нуробод вусъати тоза гирифтааст ки аз дастгириҳои пайвастаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дарак медиҳад. роҳҳо барои рушд ва пешрафти ҳар як кишвар нақши муассир доранд ва яке аз мушкилоти ноҳияи Нуробод чун дигар ноҳияи Кӯҳистон ин набудани роҳ буд. хушбахтона имсол бо саҳмгузори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтмон ва бунёди роҳи автомобилгарди Роғун обигарм Нуробод асос гузошта шуд. дарозии ин роҳ 86 километрро ташкил медиҳад ва қисми зиёди ин масир аз ҳудуди ноҳия мегузарад ва имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар ин роҳ бо маром бо ҷалби мутахассисони хориҷӣ ва кормандони маҳаллӣ ҳамчунин бо ҷалби техникаи пуриқтидори корӣ дар як сатҳи хуб идома дорад ва дар доираи ин роҳ ки аз 3 марҳила иборат аст, сохтани якчанд нақбҳо, кӯпрукҳои хурду калон, истгоҳҳо ва аз ҳама муҳим ки калонтарин пул дар минтақа дар ҳамин мавзеъ сохта мешавад ва ин имкон медиҳад ки сатҳи зиндагии мардум боло рафта мардум озодона молу маводи худро ба ҳар нуқта дилхоҳ мавзеъе ки ҳаст таҳвил диҳанд, интиқол диҳанд ва аз ҳама муҳим он аст ки ин мавзеъ ҳамчун мавзеъи сайёҳӣ муаррифӣ мегардад ва имкониятҳои сайёҳие ки ин минтақа дорад тавассути ин масир ҳар рӯз ҳазорҳо сайёҳону ҷаҳонгардон сафар мекунанд ва аз зебогиҳо ва аз имкониятҳои сайёҳии ин минтақа бархурдор мегарданд. дар маҷмӯъ 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинони ноҳияи Нуробод як зумра имкониятҳо ва як зумра дастовезҳо, як зумра комёбиҳоро фароҳам овард ва сокинони сарбаланди ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз ин рӯзгори тинҷу осуда барои ободию пешрафти ин диёри бишосо саъю талош доранд ва итминони комил дорем ки дар оянда ин мавзеъ ин диёр боз ҳам рушду нумӯ меёбад. даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи тоҷикистони азизу маҳбубамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд
ва дунявӣ интихоб намоем. истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатдории мустақил, кору пайкорҳои пайгирона, созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонида моро ин бахту саодат боз ҳам ба зиндагӣ арзанда мерасонад. сокинони сарбаланди ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз пойдории сулҳу ваҳдати миллӣ, истиқлоли давлатии Тоҷикистони азиз, сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ғамхориҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми саъю талош, нерӯ, иродаvu матонати хешро баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаву бунёдкорона, корҳои ободониву созандагӣ, таҳкими сулҳу субот ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни умумии миллӣ сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона намуда истоданд. барои истиқболи сазовори ҷашни мубораку муқаддаси миллӣ ҳар як сокини кишвар саҳми худро мегузорад, зеро истиқлолу озодии Тоҷикистон ҷашни ҳар як фарди бонангу номуси ҷомеа ва ҳар як шахси ватандӯсту ватандор аст.